ҷо кадом тараф шуд? Ман аввал шуморо муаррифӣ кунам. ҳунарманди хушсадои тоҷик Зоири Сафарзод 3 ноябри соли 1984 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Соли 2006 ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон факултети муносибатҳои иқтисодии байналмилалӣ дохил шуда, бо ихтисоси иқтисодиёти ҷаҳон хатм намудааст. худи ҳамон сол ба корхонаи Техноинвест ба кор даромада, тӯли 2 сол фаъолият намуда, баъдан ба Вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон ба кор қабул гардид. дар баробари кор ва фаъолияташ ҳамзамон дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо ихтисоси ҳуқуқшинос маълумоти дуюмашро ба даст овардааст. соли 2021 факултети сурудхонии халқии Донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм намудааст. оиладор, соҳиби 3 фарзанд. салом ягони азиз, ин шоу барномаи Варзиши Қавитан аст ки манзуратон мегардонем дар меҳмонии барномаи Варзиши Қавитан ҳунарманди ҷавон, овозхони ҷавон Зоири Сафарзод имрӯз дар барномаи мо маҳорати варзишиашонро пешкаш мегардонад. хуб, хуш омадед бори дигар ба барнома. Зоир, ман Абдурабӣ. Абдурабиҷон аллакай шинос ҳастем. мегӯянд ба як ҷавонар 40 ҳунар кам аст. ба ғайр аз оне ки Зоири Сафарзод сарвоянда овозхон аст, боз иқтисодчӣ ҳастанд, шинос, иқтисодчӣ, санъаткор, ҳунарманд. Ман 3 шаҳодатнома дорам. 3 шаҳодатнома доред, аммо чорум шаҳодатномаи донишгоҳи давлатӣ миллӣ ва якташ аз донишкадаи санъат. Чорум шаҳодатномаи шумо имрӯз дар толори варзишӣ ва профил яъне ба шумо тақдим мегардад бо унвони варзишгар. ягони азиз, мо баданро гарм кардем, аллакай бадани мо барои иҷрои тамринҳо омода аст ва шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед, чун Зоир маро ишора кард ки ман ба он тараф унҷо вазнҳои вазбин ба ислоҳ штанга, ба ислоҳ блинҳо аст ки Зоир метавонад бо як даст ишора кард ки 100 кило. На, 100 килограмм. 100 кило бо як дасти рост. Бо як дасти рост. Шояд фикр кунам 200 кило бардорам. Аллакай бадан омода аст. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Рабиҷон, чаро ба дасти рост наём, ба дасти чап маро даван намодаистодаи? Ман мехостам ба дасти рост равам. Чун даванҷон гуфтам ку 100 кило вазнро бо як дасти рост бояд бардорам. Дар самти рост шумо 100 кило мебардоред, дар самти чап унҷо 100 кило. мо шуморо баъд аз замзама намудани сурудатон бо тамринҳо мо ба шумо камарбанди сиёҳ баъд аз анҷоми шоу барномаи Қавитан тақдим мекунем. дидед, суруд замзама кардед, 200 кило гуфтед, 100 кило гуфтед, тарафи рост гуфтед ки он тараф 100 кило, ман тарафи чап. Ана шуморо ба тарафи чап. Ба тарафи чап. ягони азиз, мо беҳуда 200 кило, 100 кило гуфтаи Зоири Сафарзодро яъне ба қайд нагирифтем. Акун наомад фаҳмидам ки чаро ту ба дасти рост не ба дасти чап дар. Ба дасти чап. Чунки дар инҷо аллакай ман фикр кунам 100-200 кило зиёд аст. таи 300 бошад. Бале, инҷо 300 не, тақрибан 250 кило. Пеш аз оне ки тамрини аввалро шурӯъ кунем, мехостам доир ба дунёи варзиш як саволи кӯчак ба шумо диҳам. дар наврасии кӯдакӣ ва ё то ҳол шумо ба кадом навъи варзиш майл доред, тамрин мекунед? дар айёми наврасӣ ба гӯштинг майл доштам. Бале. ва 2 сол низ машқам кардам. баъд аз оне ки ба қавли осе бардоштед, обхӯракамро шикастанд, бо ҳамин гӯштинг тамом шуд. ва баъдан чун ман худ аз айёми хурдӣ варзиши сабукро дӯст медоштам, яъне ҷаҳидан, паридан, давидан, аллакай дар мағзи сари ӯ варзиши сабук нақш мебандад. чун айёми кӯдакӣ ин як айёме аст ки ҳамеша дар таву тоз ҳастем. Зоири Сафарзод дар ҳақиқат варзишгар ҳастанд. акнун имрӯз варзишгарии ин кас имрӯз муайян мегардад ва тасдиқ мешавад. шурӯъ мекунем ба тамрини аввал.
من گفتم اینجا 99 کیلو 100 کیلو نه 99 تانی یک مرتبه اجازه ای مرحمت بیا مشکلی خوش شما سوز درست من بس شد این هنر رو این هنر وزن برداری رو ما یکسو میگذاریم و میگذاریم با تمرینی در پیش گذاشته خود تمرین اولی برنامه باشه کاپیتان شما مدا هستید زوی سمت شما بیایید برید علی زویر سر اولی تیستر فقط باز چی شد؟ تیستر آها میروی تیستر یعنی زوی تیستر تیستر شما نیز با من تیست پارتوی شما نیز با من تیست پارتوی تیست زوی تیست سلامت باشید نفسی من گرفت برای سلامت کردن ورزش بسیار مفید است برای کشیدن نفس خودت که سلامتی رو به دست بیاری تمرین اول رو دویم مرتبه یک بار دیگر اجرا باید کنی تست پارتوی روی ما زنه دیگه نیست پارتوی даври дуюмро мо иҷро кардем дар ҳақиқат қувва нерӯ санҷида мешавад новаста аз оне ки мо месанҷем қувва ва нерӯи ҳунармандонро бевосита боз барои тарғиби тарзи ҳаёти солим нигоҳ доштани бадан ва пеш аз ҳама барои бадани худро албатта саломатӣ аст аз ҳамин хотир тамрини аввалро мо иҷро кардем мегузорем ба тамрини дуюм шабакаи моро тарк накунед ҳамроҳи мо бошед хуб ягони азиз тамрини дуюмро ман нишон медиҳам мо аз ин самт хуб рафта ҳамин гуна бозуҳои дастро ба зонуҳои даст оҳиста 10-15 маротиба бурда меорем баъдан хиста аз ҷой ана ҳамин ба истило штангавое ки шумо мебинед оҳанҳо аз 3 то 5 то 6 маротиба оҳиста чӣ кор мекунем бардошта ҳаҷояш мегузорем шуруъ мекунем меравем 1 2 3 10-15 бас будаиз бас мефизи писар зуир марҳамат 3 то 5 то бас аст осон аз чанд сол шуд фаъолият мекунед аз куҷо шурӯъ шуд чун дар айёми хурдӣ падарам дар хона замзама мекарданд аввалин лаҳзаҳое ки мерисанад дар қалби ман ҷо шуд ин ба воситаи шодрамон падарам буд чун дар хона бо тор замзама мекардам ва меҳри санъат дар қалби ман ҷо шуд садиддин наҷмиддин ки устоди ман ҳастанд аввалин суруди он касро гӯш кардам ишқи ту дар дилам бевафо нозанин пеши ман биё оҳ дар қалби ман аллакай ин суруд ҷо шуд ва баъдан фаҳмидам ки ин сурудро садиддин наҷмиддин мехондааст устоди азизам ва чун ҳар як фаъолият ё кор ё самт ин ҳавас дорад ҳавас кардӣ қавӣ бошӣ дар ҳамон самти интихоб кардан ба орзуят мерасӣ кӯшиш ба харҷ додам ба орзуам расидам вохӯрдам он кас ба шогирди маро қабул намуданд ва баъдан шурӯъ кардам ба омодани алифбоми хеш дар мавриди варзиш солимӣ нерӯмандӣ суруд доред аллакай ният ҳаст бояд ҳар як ҳунарманд дар
кадом самте набошад бояд дошта бошад, омода бошад. Суруд дар васфи падар, модар, дар васфи ватан, хештаншиносӣ, ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ дорам, дар васфи истиқлолият, дар васфи ҳама гуна аллакай дар пайи эҷодиёт ва омода намудани самти варзишӣ аст. биёед агар имкон бошад барои мо як суру дигар замзам кунед барои ҳамин меҳан марзубум тоҷикистони азиз ватани дилрабоямон. ин ҳама самараи истиқлолият аст ки ҷавонони азизи мо кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ки парчами тоҷикистони азизи моро ватани бииштосои моро парафшон намоянд. ин ҳама пешравиҳо, дастовардҳо аз истиқлолият аст ва шукри истиқлолият мекунем ва ташаккури зиёд аз ин минбар мекунам ба пешвои муаззами миллат раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами моликӣ. бисёр ҳам самти варзишро дастгирӣ менамоянд. ای تاجیکستان وطن ماوای ارمانم تویی من اندلیبی خوش سخن باقی گل افشانم تویی ای تاجیکستان وطن ماوای ارمانم تویی. Умудасид 1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 офарин зуд бехизем зуд тестар 1 2 3 1 даври дуюми тамрини дуюмро иҷро кардем. акро мегузарем ба тамрини навбатӣ барномаи машқи қавитан. 1 2 3 оли шумо идома оли ҳамзамон ин тамринро ҷо мекунем 5 мартиба 1 2 меҷаҳем ба боло ва ба поён. аҳсон 1 2 3 аҳсон як мартиба дигар боз як мартиба дигар боз як мартиба дигар. ҳадафи мо пеш аз ҳама тарғиби тарзиҳои суҳбат аст. шумо вақте дар барномаи мо ширкат меварзед мухлисон шод мешаванд. дар охир ман ба шумо шаҳодатномаи варзишгари касбиро пешкаш мекардам. хоб қабул кунед. аллакай қабул кардам чорум шаҳодатномаро. хоб акун ин барномаи мо бештар яъне суҳбатҳо камтар буданд лекин тамринҳо бештар. ҳамин аст. ана ҳамин аст ба самти муолиҷа бурдан шахсиятро. не охирон маротиба даври дуюми тамрини навбатиро ҷо мекунем. баъдан боз суҳбатро идома медиҳем. марҳамат 1 2 3 як поа мирам ман ин таметам инсон. нагони азиз мо тамрини навбатиро иҷро кардем ва бо ҳамин тамринҳои мо дар инҷо ба анҷом мерасанд чун дар ҳақиқат зуҳури сафарзод бо мо дар якҷоягӣ тамринҳоро иҷро кардан қавӣ будани худро пешкаш гардониданд чун дар ин толор сабқат аст дар ҳақиқат сабқат аст чолокии ғайурии ҳунарманд муайян мегардад ҳам санъат аст дар ҳақиқат новбаста аз сурудхонии шумо инҷо исбот кардед ки дар варзиш дар ҳаракатҳои душвор тамринҳои душвор низ масалан шумо аз ин паҳлӯ пурқувваттар ҳастед. хоб нагони азиз
дар ин ҷо мо барномаро ба анҷом мерасонем ва дар охир зоҳири сафарзод агар сухане дошта бошанд ва бо суруде барномаро ба анҷом бирасонанд бисёр олӣ мешавад. ташаккур зиёд. чунин таманниёт дорам баҳри бинандагони азиз, баҳри мухлисони хеш. мегузорам иша аз ҳама қиматтарин, бебаҳотарин барои инсоният саломатӣ аст. ба ҳар яки шумо саломатӣ орзу мекунам ва бигузор ҳамеша сари баланд, хонаи обод, дастархони пур аз нуз неъмат дошта бошед ва ин ватани бииштосои мо, тоҷикистони азизи мо ҳамеша тинҷиву оромӣ поянда бошад дар ин мамлакати бииштосо. ва ба ҳамаи шумо тавсия медиҳам ки ба варзиш машғул шавед. дар лабонат бӯсаи ширин, дар нигоҳат нози дилнишин, кай меоӣ азизи беҳтарин. дар лабонат бӯсаи ширин, дар нигоҳат нози дилнишин, кай меоӣ